нағзида будам ай давраи мактаб некию наметонисту марам богум ба гап пура ӯ чизое ки да дилам буд фикри мадау ай ӯ да дарса илм буд баъди ӯра дидан дӯст доштум дарса худам ба пои худам мехестам ҳар сар намерафтам медавидам то тарафи синф ма дониста ки барои дарс не бароям синф май ҳамада хушрӯ метофт рӯзое кокилак мебофт рӯзое ки намешам фаромӯш рӯзое ки бас ба тасаввури як оғӯшаш ади калониё тамуи сар прическа аввали номи маҷами номи т да доска рӯзое ки ҳеҷ вақт намешавам фаромӯш рӯзое ки бас ба тасаввури як оғӯшаш ҳар боре мегузарам ай пеши мактаб маҳолам ҳаму талабаю дарам дар мегир аз и армон барои рӯзое ки ман мехом гардонам ҳар боре мегузарам ай пеши мактаб маҳолам ҳаму талабаю дарам дар мегир аз и армон барои рӯзое ки ман мехом гардонам нури офтоби ӯ вақт дига ҷило мекард шамолошам дига хе мевазидан яке да варзиш футболо ман нигоҳ мекард баъд ӯ вақт ма бозӣ мекардам ранги зидан ҳамун кӯдаке ки даранаш пари орзу буд маҳолам дига нашидам ай партаи қафо мӯи сарта кашидан мехом бори дига ӯ рӯзора чашидан рӯзо ки ранги кадрои кинои советӣ ҳама одами хуб будана ҳамаи чи ҳақиқӣ ӯ вақт набуд фикри мола ишқи қалбакӣ дӯст медоштам вақте ки дӯст медоштам қалб қатӣ хоскорӣ мерафтам вақте буд хоксор дар замони мо хубӣ будаш ёр дар замоне ки зур буд касе буд далохон замоне ки ӯ замона ма гардондан мехом ҳар боре мегузарам ай пеши мактаб маҳолам ҳаму талабаю дарам дар мегир аз и армон барои рӯзое ки ман мехом гардонам ҳар боре мегузарам ай пеши мактаб маҳолам ҳаму талабаю дарам дар мегир аз и армон барои рӯзое ки ман мехом гардонам